Имрӯз 20 апрел аст ва шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро мустақиман тамошо доред. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам дар каноратон. Салом. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳо. Сарбозонро аз қабл кӯ мекуфтанд. Ҳоло навбат ба модарон расид ва ё чӣ гуна дар ноҳияи Восеъ модари наваскар лат хӯрд. Изанакам хали бачаша қабидагиай, вот ду сеташ изанака қабидагиан, ду сеташ ҳамун гулака, ҳамун гулак анам хеле ғалҷидестан. Ай ҳамин мӯйсараш қапидагиан. Ҳам муҳоҷирон ва ҳам сармоягузорони бузурги рус мутаваққиф кардани кори сохтмонҳоро дар Русия тасмими хато медонанд. На танҳо шаҳрвандон, балки шутуру паланг ҳам мунтазири бозгашт ба ватананд. Дар Душанбе мардум ба ҳунармандони дармондаи рус кӯмак мекунанд. Ташаккур ба директори цирки давлатии Тоҷикистон, ки моро нигоҳбин мекунад. Вазорати фарҳанг ба мо меҳмонхонаи ройгон додааст. Дирӯз мардуми Душанбе барои ҷонварони мо ғизои зиёде оварданд. Аз онҳо хело миннатдорам. Аммо шурӯъ мекунам аз як хабари дигар. Дар ҷараёни тирандозиҳои як марди мусаллаҳ дар вилояти Нова Скотияи Канада ҳадди ақал 16 нафар кушта шуданд. Ин хунинтарин ҳамлаи мусаллаҳона аз соли 1989 ба ин тараф дар Канада мебошад. Дар ин ҳамла як корманди пулис низ кушта шудааст. Пулис мегӯяд, ки фарди ҳамлавар либоси пулис ба тан дошт ва ҳатто мошини худро низ ба шакли мошини пулис ранг карда буд. Як мақоми баландпояи пулиси Канада рӯзи 19 апрел ба хабаргузориҳои ин кишвар гуфтааст, ки Габриел Вортмани 51 сола дар нуқтаҳои мухталифи ин вилоят 16 нафарро ба ҳалокат расонд. Ба қавли мақомот, фарди гумонбар низ кушта шудааст. Дар ноҳияи Восеъ модари як навсарбоз ба дӯстони ҳарбӣ шикоят бурдааст. Ҳафтаи гузашта писари ин сокини деҳаи Ғелотиро кормандони комиссариати ҳарбӣ зӯран ба артиш бурданду дар ин байн худи ин зан ҳамроҳи дигар фарзандонаш ба қавле шаттаву муш хӯрданд. Ба ҳамин тартиб ҳоло навсарбоз дар қисми ҳарбиву модараш дар бистари беморист. Тафсилотро дар гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода тамошо мекунем. Ҳамҷа ҷои зарба хӯрдагияна. Ин ташхиси тиббии Гулдаста Зулфиқорова, сокини деҳаи Ғелоти ноҳияи Восеъ аст. Вай мегӯяд, 11 апрел кормандони комиссариати ҳарбӣ ногаҳон ба хонааш даромада ба ӯ ва писараш дарафтоданд. Аз зарбаҳои хурдааш 5 рӯз боз рӯи ҷойгаи бистар аст. Берун дарвоза бароварданд, ки авсу духтарим мара қапидан айса. Авсу духтарум ай мактаб омад. Духтарум худша болошта партфт. Бачам авсу давид омад, бачам синфи як ай. Давида давида омад, як ҳама киштен гуфт, ҷавр гуфт, пояча қапид. Поча пояча қапид, ки шаташ задан ғалтид. Ғалтид, шатаи дуюм шауч кард, ки худ мама болошта партум, ки шаташ мада расид. Мада расид, гуфтум бачама киштен, накунен. Комилҷон Хоҷаеви 20 соларо ба комиссариати ҳарбӣ бурдаанд. Пайвандонаш мегӯянд, Комилҷон бемории кӯҳна дошт ва ҳар сол дар мавсими баҳор хуруҷ мекард. Зулфиқорова баъди лату кӯбаш аз ташхис гузашт. Ин хонавода ба додситони ҳарбӣ нисбати кормандони мақомот барои лату кӯб шикоят кардаанд. Аз додситони ҳарбӣ ҳам ба Радиои Озодӣ тасдиқ карданд, ки аризаи Зулфиқороворо гирифтаанд ва баррасӣ мекунанд. Аммо ҷузъиёти бештар надоданд. Ташхиси тиббӣ нишон додааст, ки қафаси синаи Гулдаста Зулфиқорова зарб хӯрдааст. Ҳамдеҳагоне, ки шоҳиди сарбозшикор шудани Комилҷон буданд, мегӯянд, аз он рӯзи ҳодиса то ҳол ба худ наомадаанд. Аз дарвоза бароварданаш изанакам хали бачаша қапидагиай, вот ду сеташ изанака қапидагиан, ду сеташ ҳамун гулака, ҳамун гулак анам хеле ғалҷидестан. Ай ҳамин мӯйсараш қапидагиян. Хай кашдан ира баровардан, ай дидгани алғов гулакот гап қапидан. Ай мӯйсараш ва ай нам хеле ай мӯйсараш кашда. Баъд дар дастшон унҷа ҳамсоя дар дасташ зад, ки а бача мекушениш гуфт охи. Иҷборан ва бо лату кӯб бурдани сокини ноҳияи Восеъ дар ҳоле рух додааст, ки дар ин шабу рӯз аз дигар шаҳру ноҳияҳо ҳам чунин мавридҳо расонаӣ мешавад. Ҳамасола дар Тоҷикистон 2 маротиба ҷавонон ба сафи артиш даъват мешаванд. Коршиносон мегӯянд, шароити на он қадар хуби хизмати ҳарбӣ ва вуҷуди меҳтарсолорӣ миёни аскарону низомиён ҷавононро артишгурез кардааст. Мақомот вуҷуди сарбозшикорро ҳамеша рад мекунад ва аз гусели дастаҷамъона ва ихтиёри ҷавонон ба артиш гузориш медиҳад. Бинандагони азиз, то ин лаҳзаи барнома мо дар бораи кушта шудани 16 нафар дар ҳамлаи мусаллаҳона дар Канада ва лат хӯрдани модаре ҳангоми бо зур бурдани писараш ба артиш маълумот додем. Ҳоло як огаҳӣ пешниҳоди шумо мешавад ва баъди он барномаро идома хоҳем дод. Бо мо бимонед. Дирӯз насрониҳои ортодокс ё худ православи Русия Иди Покро ҷашн гирифтанд. Дар паёме ба мардум Владимир Путин гуфт, ҳукумати Русия сирояти коронавирусро таҳти назорати комил қарор додааст. Ин дар ҳолест, ки танҳо дирӯз дар ин кишвар беш аз 6000 сирояти вируси COVID-19 тасдиқ шуда, шумораи умумии гирифторон ба 43 ҳазор нафар наздик шуд. Раҳбарони Русия мегӯянд, ҷои хавф нест, зеро озмоиши бештар сабаби ташхиси гирифторони коронавирус дар марҳилаҳои ибтидоӣ шудааст. Мақомоти Русия охири моҳи март карантинро ҷорӣ намуда дастур доданд, ки мардум дар хона бимонанд ва маоши онҳо ҳифз шавад. Вале ҳазорон нафар аз муҳоҷирони корӣ шикоят доранд, ки онҳоро карантин ҳам аз маош ва ҳам аз ҷои хоб маҳрум кард. Ҷузъиётро Абдулло Ашуров тақдим мекунад. Моликони бархе аз ширкатҳои сохтмонӣ дар Москав тасмими қатъ кардани сохтмони биноҳоро нодуруст мешуморанд ва мегӯянд, дар хобгоҳҳо ҷамъ кардани муҳоҷирони корӣ баръакс хавфи сироят ёфтани вирусро зиёд кардааст. Ҳукумати шаҳри Москав сар аз рӯзи 15 апрел кори сохтмонҳоро дар пойтахти Русия қатъ кард. Шаҳрдории Москав режими гузарномавӣ ва ё пропускро ҷорӣ карда ва кор дар тамоми сохтмонҳо ба ҷуз аз сохтмони шифохонаи вежа барои табобати беморони коронавирусро мутаваққиф кард. Дар натиҷа садҳо муҳоҷири кории тоҷик, ки аз маҳалли сохтмон, ки ҳам ҷои кор ва макони зисташон буд, берун андохта шуданд. Араз Оғоларов, яке аз сармоядорони озаритабори Русия ва молики ширкати азими сохтмонии Крокус Сити, дар суҳбат ба телевизиони РБК дар Русия гуфт, тасмими қатъи кори сохтмонҳо дурандешона набуд. 14 нафар мард дар як утоқ зиндагӣ мекунанд. Агар онҳо дар маҳалли сохтмон шонси сироят наёфтан доштанд, дар ин ҷо агар як шахси сироятёфта пайдо шавад, ҳама сироят мешаванд. Шонси наҷот нест. Яъне дар натиҷа мо як хобгоҳи пур аз 200-300 нафарро хоҳем дошт, ки бояд ба беморхона бурд. Оғоларов мегӯяд, хобгоҳҳои муҳоҷирон ба як зиндон табдил ёфтанд ва метавонад як сарчашмаи бузурги паҳншавии вирус шаванд. Ин сармоядори рус мегӯяд, беҳтар буд муҳоҷирони кории сохтмони худро идома диҳанд, чун дар маҳалли сохтмон онҳо метавонанд аз ҳамдигар дуртар бошанд ва эҳтимоли сироят ёфтани вирус аз як нафар ба каси дигар камтар мешавад. Қатъ шудани сохтмонҳо дар пойтахти Русия кору зиндагии бе ин ҳам тоқатфарсои муҳоҷирони кориро дучанд сангин кардааст. Бо баста шудани сохтмонҳо онҳо ҳам манбаи даромад ва ҳам ҷои зисти худро аз даст доданд. Дар як наворе, ки муҳоҷирони кории тоҷик ба Радиои Озодӣ фиристоданд, онҳо сарсонии худро пас аз тасмими шаҳрдории Москав чунин тасвир мекунанд. Карантин шид, нағма кард, нағма кард, ин рӯз на пули общежития гузаронда, на пули ҳичиро насир кард амона. Бинобар натиҷаҳои тадқиқоти пажӯҳишгарони тоҷик, ки масъалаи муҳоҷирати кориро меомӯзанд, 76% муҳоҷирони корӣ дар Русия дар сохтмон банди коранд. Аз ин рӯ қатъ шудани кори сохтмонҳо ба даромади муҳоҷирон зарбаи мустақим зад, чун шакли кори аксарияти онҳо корбай аст ва дар сурати идома наёфтани сохтмон маошашон ҳифз намешавад. Ба гуфтаи мақомоти Тоҷикистон, дар Русия ҳоло 486 ҳазор муҳоҷири кории тоҷик қарор доранд, аммо мақомоти Русия шумораи муҳоҷирони тоҷикро аз 1 миллион нафар бештар мегӯянд. Бинобар арзёбии созмонҳои байналмилалии молӣ, даромади ҳар чорумин хонавода дар Тоҷикистон аз ҳисоби муҳоҷирати корӣ аст. Барномаро идома медиҳам. Дар баробари он ки садҳо муҳоҷири тоҷик ҳафтаҳо боз интизори ташкили парвози махсус аз Русия ба Тоҷикистон ҳастанд, гурӯҳи дигар мехоҳанд аз Душанбе ба Русия бираванд. Дар байни онҳо ҳунармандони сирк низ ҳастанд, ки 2 моҳ пеш ба Тоҷикистон омада ба сабаби баста шудани марзҳо натавонистанд берун бираванд. Барод Юсуфӣ мавзӯъро идома медиҳад. Гурӯҳи ҳунармандон ва ҳайвоноту ҷонварони як сирки хусусии Русия пас аз анҷоми як моҳи ҳунарнамоӣ дар Душанбе бо сабаби бастани марзҳо дар Тоҷикистон банд мондаанд. Ин гурӯҳи ҳунарӣ моҳи феврал вориди Тоҷикистон шуда буд, вале то ҳанӯз пандемияи коронавирус роҳи бозгашташон ба Русияро бастааст. Ташаккур ба директори цирки давлатии Тоҷикистон, ки моро нигоҳбин мекунад. Вазорати фарҳанг ба мо меҳмонхонаи ройгон додааст. Дирӯз мардуми Душанбе барои ҷонварони мо ғизои зиёде оварданд. Аз онҳо хело миннатдорам. Гурӯҳи ҳунарии сирки Русия аз 8 ҳунарманди бузургсол ва 3 кӯдак иборат аст. 20 сар ҳайвони ромшуда низ доранд, ки маъмурияти сирки давлатии Тоҷикистон барои нигаҳдориашон ба таври ройгон ҷой пешниҳод кардааст. Ин гурӯҳ барои кӯмак ба сафорати Русия дар Душанбе муроҷиат карданд. Танҳо ваъда гирифтанд, ки дар сурати пеш омадани шароит онҳоро ба Русия бармегардонанд. В посольстве нет. В плане финансовом пока не смогли ничем помочь. Дар сафорати Россия натавонистанд ба мо кӯмаки молӣ кунанд. Мо дар масъалаи молиявӣ мушкил дорем ҷиҳати хӯронидани ҳайвоноти сирк, барои он ки барои хӯронидани ҳайвонот ба пули зиёд ниёз дорем. Мутаассифона, пуламон тамом шуда истодааст. Хушбахтона, дирӯз мардуми Душанбе барои ҷонварон ғизо оварданд, ки барои 2 ҳафта кофист. Вот вчера люди подносили, еще на 2 недели у нас запас есть. Теъдоди дигар аз шаҳрвандони Русия, ки низ бо сабаби пандемияи коронавирус ва баста будани марзҳо дар Тоҷикистон банд мондаанд, шикоят доранд, ки сафорати Русия дар Душанбе ба онҳо кӯмак намекунад. Дар Тоҷикистон, бо вуҷуди он ки мақомот мегӯянд, ягон ҳолати бемории COVID-19 сабт нашудааст, вале бархе аз волидайн мехоҳанд, ки хонандагони макотиб дар ин давра ба таҳсили фосилавӣ фаро гирифта шаванд. Вале роҳандозии он ба назари коршиносон дар шароити Тоҷикистон осон нахоҳад буд. Чаро, аз гузориши Шаҳлои Абдулло мефаҳмем. Рухшона ҳар рӯз бо дили нохоҳам фарзандонашро ба дарс мефиристад. Хабарҳо дар бораи афзоиши гирифторӣ ба коронавирус дар ҷаҳон ва сару садоҳои мухталиф дар дохил ӯро нигарон кардааст. Дар як ҳолати номуайян қарор дорем ва аз маълумотҳо ва ахборҳои хориҷие, ки мо гӯш мекунем, мо ҳамчун одаминзод мо дар ҳарос ҳастем. Барои ҳамин, агар фарзандони мо ба омӯзиши дистансионӣ гузаранд, ба фикри ман, ин хеле хуб мешавад. Бе эълон кардани карантин. Барои чӣ ман фикрамро мегӯям, ки ин вирус ҳаст, яъне ин як чизи хеле маълум нест, ки вай аз сарҳад гузарондан манъ кардан ҳаст ё ки дар ягон ҷо маҳкам кардан ҳаст, ин нест. Бо вуҷуди таъкидҳои мақомот дар бораи ошкор нашудани ягон ҳолати гирифторӣ ба коронавирус дар Тоҷикистон, Рухшона ва модарони зиёди дигар пешниҳод доранд, барои эҳтиёт ва ҳифзи сиҳатии кӯдакон дарсҳо тариқи фосилавӣ сурат гиранд. Вазорати маориф ва илм дар бораи эълони карантин ҳанӯз тасмиме нагирифтааст. Аммо намояндагони Бунёди атфоли Созмони Милали Муттаҳид ё ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон ахиран эълон карданд, ки дар якҷоягӣ бо мақомоти тоҷик барномаи махсуси таълими онлайнӣ дар шароити карантин дар кишварро омода кардаанд. Дар ҳолати ба қайд гирифтани ҳолати гирифторӣ, мо аллакай нақшаи барномаи таълимӣ барои синфҳои аз 1 то 11-ро омода кардем, ки тавассути онлайн ва телевизионӣ роҳандозӣ хоҳад шуд. Барои ин барнома мо 9 миллион евро ҷудо кардем. Ҳамчунин ин барнома барои минтақаҳо ҳам пешбинӣ шудааст, то муаллимон мунтазири дастури Душанбе нашуда, бачаҳо аз таҳсил дур намонанд. Масъулини ин созмон мегӯянд, барномаи таълимии онлайнӣ дар ду шакл таҳия шуда, вобаста ба вазъият, яъне эълони карантини пурра ё нимапурра, аз он корбурд хоҳад шуд. Бо таваҷҷӯҳ ба мушкили дастрасӣ ба интернет дар Тоҷикистон, мутахассисон ба фарогир шудани барномаи онлайнӣ дар шароити эълони карантин бовар надоранд. То чӣ андоза инфрасохтори худи, масалан, Вазорати маориф, худи ЮНИСЕФ ин чиза иқтидораш мерасад, ки то 2 миллион истифодабаранда яку якбора дар барнома кор кунанд? Бино ба иттилои расмӣ, дар Тоҷикистон наздик ба 3 миллион аҳолӣ аз интернет истифода мебаранд. Дар кишвар нархи 1 гигабайти интернет ба беш аз 20 сомонӣ баробар аст. Ин матлаби охири барномаи имрӯз буд. Ташаккур аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ. То мулоқоти навбатӣ. Бинандагони азиз, шумо метавонед хабарҳои тозаро аз вебсайти Радиои Озодӣ чун ҳамеша бихонед. Гузоришҳои рӯз ва ҷолиб дар Озодӣ Видео, канали махсуси мо дар Ютуб, гузошта мешаванд. Ман субҳи фардо ҳамаи шуморо дар Навиди бомдодӣ мунтазирам. То барномаи фардо, Худо нигаҳдоратон.